баҳри дар сатҳи зарурии гузаронидаи давраи таътили тобистонаи мактаббачагон дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе низ фаъолияти истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ тибқиталабот ба роҳ монда шудааст. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12-уми ноҳия майдончаи солимгардонӣ зери унвони «Офтобак» амал менамояд, ки дар он кӯдакон ба фароғат ҷалб карда шудаанд. Барои анҷоми басли сеюм низ рӯзҳои ба шумор боқӣ монда омодагии хонандагон аллакай ба давраи чорум аст. Омӯзгорон иброз доштанд, ки хоҳишмандони истироҳат ҳама сола меафзояд, вале тибқи талабот қабули кӯдакони фаъолу аълохон ва аз оилаҳои ниёзманд ба лагер фаро гирифта мешавад. дар ин ҷо хонандагон саҳар омада ба машқи пагоҳи рӯзӣ машғул мешаванд. баъди машқи пагоҳи рӯзӣ ба субҳона рафта, баъди он ба бозиҳои шавқовар машғул мешаванд. баъди бозиҳои шавқовар онҳо боз шерхонӣ карда байни ҳамдигар мусобиқаҳо мегузаронанд ва дар ҳар як басти мо 40 нафари хонанда иштирок мекунад. дар ин ҷо кӯдакон бениҳоят хурсанд ҳастанд. синфхонаҳои омода карда шуда барои кӯдакон гуногун оро ёфта ҳар яке махсус омода карда шудааст, ки насли наврас тибқи нақшаи машғулиятҳо ба онҳо фаро гирифта мешаванд. шоҳмоту шашка бозии писандаи кӯдакон аст. онҳо бештари вақти худро ба ин бозӣ мегузаронанд. хушҳол аз он ҳастанд, ки барои онҳо лагери мазкур ташкил карда шудааст ва вақти худро пурсамар сипарӣ менамоянд. мо саҳар омада хӯроки саҳаррӯзро хӯрда ба берун футбол меравем. баъд аз он омада ба бассейн обозӣ карда ва абед карда ва ба сиф омада шахматбозӣ мекунем. баъд аз он бо муаллима ба берун баромада бадминтон бозӣ карда ва баъд аз он ҷавоб мешавем. дар лагер ман бисёре аз дӯстҳо пайдо кардаам. ман дар ин ҷо ба лагер меоям. ин ҷо хеле ба ман маъқул аст. шарту шароит ин ҷо хеле хуб аст. мо ҳар саҳар меоем машқи пагоҳирӯзӣ, баъд аз машқи пагоҳирӯзӣ ба наҳорӣ меравем. баъд аз наҳорӣ ба бозиҳои гуногун сайругашт мебароем, ба бозиҳои гуногун машғул мешавем ва хеле ба ман писанд аст. ҳамчунин майдончаи муосири варзишӣ барои бозии футбол дар атрофи муассиса таъмин карда шудааст, ки дар он кӯдакон аз рӯи реҷаи машғулиятҳо ба футбол машғул мешаванд. футболро бештар писарон интихоб мекунанду духтарон бошад бо дигар таҷҳизоти варзишӣ машғули бозӣ мегарданд.